Amonatko. Baba Fimo Sari Azizi tu bala Saurati tu daulasi ассалому алайкум бинандагони гиромӣ мухлисон ва алоқамандони футбол. пешниҳоди шумо мешавад гузориши мо аз ҷараёни бозии даври 20-уми лигаи олии футболи кишвар бо иштироки дастаҳои эсхатаи шаҳри хуҷанд ва барқчии шаҳри ҳисор. ёдовар мешавам ки дирӯз 4 бозӣ аз миёни рақобатҳои даври 20 сурат гирифтанд. бисёр бозиҳои ҷолибу диданӣ ҳам буданд. имрӯз ду бозии дигар сурат мегирад. ғайр аз ин рақобат ҳамчунин дидори дастаҳои ҳосилот ва равшан ва фикр мекунам дар маҷмӯъ ҳамаи бозиҳои даври мазкур бисёр диққатҷалбкунанда ҳам ҳастанд. дӯстони гиромӣ, ин лаҳзаҳо дар маркази таваҷҷӯҳи мо шумо гурӯҳи доварони рафти рақобати имрӯза буданд. имрӯз ёдовар мешавам ки Наврӯз Воҳидов аз ноҳияи Вахш довари асосӣ аст. ҳайати асосии дастаи эсхатаро метавонед бубинед. Дмитрий Стажила дар хати дарвоза рақами 1, бозигарони хати дифоъ рақами 4 Абдураҳмон Узоқов, рақами 2 капитани даста Соҳибҷон Ҳакимов, рақами 5 Сиёвуш Асроров, рақами 21 Фирдавс Чакалов, рақами 14 Ойбек Абдуғаффоров, рақами 17 Иброҳимхон Эшонхонов, рақами 82 Ҷаҳонгир Эргашев, рақами 18 Фатҳулло Фатҳуллоев,
рақами 7 Санҷари Хисибоев ва рақами 9 Шавкати Ҳотам. Тарҳи ҷойгиршавӣ 4-4-2. Сармураббии даста Игор Суров ва ҳисоб меравад ва дар ҷараёни бозии имрӯза асосан мураббӣ Шуҳратҷон Умаров дастаро роҳбарӣ хоҳад кард. хуб Игор Суровро ҳам барои мо шумо ин лаҳзаҳо нишон медиҳанд дӯстони гиромӣ. аммо дар лаҳзаи қаблӣ ҳангоми дастфишурӣ бо мураббиёни дастаи ҳариф мо Игор Суровро надидем. аз ин сабаб ман ишора кардам ки мумкин аст ёвари ӯ Шуҳратҷон Умаров бештар имрӯз дар маркази таваҷҷӯҳ қарор гирад. хуб садои уштаки доварро мешунавем ва баъдан ҳайати асосии дастаи барқчиро ҳам барои шумо муаррифӣ хоҳам кард. ҳоло вақт ҳаст то оғози рақобати имрӯза. Куае Готсон дар хайти дарвозаи дастаи барқчӣ. биёед ба ҳайати ин тим ҳам таваҷҷӯҳ кунем. рақами 1 футболбозони хатти дифоъ рақами 5 Баракатулло Неъматуллозода, рақами 21 Рустам Камолов, рақами 24 капитани даста Меҳрубон Ғаффорзода, рақами 6 Муҳаммад Камол, рақами 13 Онана Жайрус, рақами 49 Боатенг Фримпонг, рақами 17 Меҳрубон Ҳамидов, рақами 8 Ҷовидон Хушвақтов. ҳамлагарон 2 нафар мебошанд, рақами 14 Азизбек Далиев ва рақами 63 Шерзод Раҷабов. сармураббии даста Алифбек Беромов. бозии имрӯза дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд сурат мегирад. дӯстони гиромӣ, маҳз дар ҳамин майдон вақтҳои охир бозии хонагии худро ҳам дастаи Исхата ва ҳам Хуҷанд доир карда истодаанд. хуб дар рафти рақобати имрӯза ба сардовар Наврӯз Воҳидов, ёваронаш Ҳамза Шоймардонов аз ноҳияи Хӯросон ва Исломҷон Холиқов аз шаҳри Душанбе кӯмак мекунанд. инҷо вайроншудани қоидаи бозиро мебинем бар муқобили Фатҳулло Фатҳуллоев. як бори дигар биёед бибинем. инҷо легионери дастаи барқчӣ Онана Жайрус рафт ва ба Фатҳулло Фатҳуллоев бархӯрд. хуб дӯстони гиромӣ, комиссари бозии имрӯза Алишер Парпиев аз шаҳри Бохтар аст, нозири доварон Ориф Ҷураев аз шаҳри Душанбе. хуб болотар дар мавриди доварон гуфтем. довари чаҳорум бошад дар дидори имрӯза Бахтиёр Комилов аз шаҳри Кӯлоб мебошад. натиҷаи охирине ки дастаи барқчӣ дар лигаи олии футболи кишвар нишон дода истодааст бисёр хуб аст. дӯстони гиромӣ, 5 бозии охири онҳоро дар лигаи олӣ агар мо ба ҳисоб гирем, онҳо 3 ғалаба, 1 мусовӣ ва 1 бохт доранд ва даста махсусан бо ба даст овардани пирӯзиҳо дар дақиқаҳои иловагӣ хело мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқа беҳтар кард. аз ҷумла муқобили Сарафшан, муқобили Вахш, онҳо ба ҳамин тартиб пирӯз шуданд. Куктошро ҳам тавонистанд 1-0 шикаст диҳанд ва дар бозӣ бо ҳосилоти фархор дар дақиқаҳои поёнии рақобат бозигарони барқчӣ ҳисобро баробар карданд. ҳамлагари даста Масрур Ғафуров тавонист ки голро ба самар расонад дар дақиқаи 97. ба ин тартиб дар 5 бозии охир дар маҷмӯъ 10 имтиёз ҷамъ овардааст бошгоҳи мазкур. ҳоло вайроншудани қоидаи бозӣ зидди Санҷари Хисибоев инҷо ба назар гирифта мешавад. тавре дидем Ҷовидон Хушвақтов ба хато роҳ дод. вазъияти стандартӣ мебинем ки акнун бозигарони дастаи Исхата аз ин имконияти худ чӣ гуна истифода мебаранд. Фатҳулло Фатҳуллоев ва Сиёвуш Асроров дар назди тӯб боқӣ монданд. Ҷаҳонгир Эргашев бошад ба дохили ҷаримагоҳ меравад. хуб мумкин аст аз ин нуқта то зарбаи рост ҳам иҷро шавад. биёед бубинем. иҷозат дода шуд. бале, зарба рост сӯи дарвоза рафта истода буд, аммо ин зарбаро тавре мо шумо мебинем дифоъгари барқчӣ бартараф мекунад.
як бор дигар таваҷҷӯҳ кунед ба зарбаи задаи Фатҳулло Фатҳуллоев. хуб инҷо тӯб аз ҷаримагоҳ берун баромад. Санҷари Хисибоев на легионери ӯзбек дар ин лаҳзаҳо дигар тӯбро дар майдон нигоҳ дошта наметавонад. дастаи эсхата ҳамин ҳоло дар зинаи панҷуми ҷадвали мусобиқа ҷо гирифтааст. онҳо 28 имтиёз доранд аз 18 бозӣ доир кардаашон, 8 ғалаба, 4 мусовӣ ва 6 бохт. таносуби голҳо ҳам баробар аст. 26 гол заданд, 26 гол сар доданд. дар марҳилаи дуюми чемпионат натиҷаи худро дастаи Игор Суров каме беҳтар кард. ва ҳамчунин дӯстони гиромӣ бояд бигӯем ки Барқчӣ бо 16 имтиёз дар зинаи даҳуми ҷадвали мусобиқа қарор дорад. дактараш бо 15 имтиёз дар зинаи даҳуми ҷадвал қарор дорад. агар мо ба ҷадвали онлайн назар андозем, инҷо боз як имтиёзи дигар ба онҳо зам мешавад. шумораи имтиёзҳояшон ба 16 мерасад, вагарна 15 имтиёз доранд дар зинаи даҳум мавқеъ гирифтанд. аммо ин даста бошгӯҳе аст ки камтар аз ҳама бозӣ гузаронидааст, мисли Истиқлол ва Регартадаст. хело бозиҳояш ба таъхир уфтоданд ва бояд дар давоми моҳи ноябр аксари ин бозиҳоро бошгӯҳи шаҳри Ҳисор барпо намояд. поинтар аз Барқчӣ дар ҷадвали мусобиқа Панҷшер аст 13 имтиёз ва Кӯктош дар зинаи охирин бо 5 имтиёз. Соҳибҷон Ҳакимов ба канори чап босам пас метиҳад. тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи эсхата аст. онҳо оҳиста-оҳиста ҳуҷуми худро мехоҳанд ба роҳ монанд, вале вариантҳои муносиб дар пеш нест. ҳар лаҳза ду дифоъгари канорӣ маҷбур шуда истоданд ба дифоъгарони марказӣ пас диҳанд. ва инак Соҳибҷон Ҳакимов тӯбро ба пеш равон кард. талоши дуюмбораи ӯро мебинем. ҷаҳонгир Эргашев паси бисёр хуби ва дар ин ҳолат зарбаи кунҷӣ кор мекунанд мизбонон. дирӯз дар ҳамин майдон рақобати бисёр тезу тунд ва ҷолиб дерби вилояти Суғд бо иштироки дастаҳои Хуҷанд ва Истарафшан сурат гирифт ва Хуҷанд дар рақобат бо ҳисоби 3-1 пирӯз шуд. аз Ойбек Абдуғафоров тӯбро мегиранд бозигарони дастаи Барқчӣ. Азизбек Далиев ҳаракатҳои ӯро мебинем. бо суръати баланд ба пеш меравад ва акнун партофти тӯб аз сӯи Далиев, аммо ин ҳолат бартараф шуд. барои ҳамагӣ чанд лаҳза боз тӯб ба назди Далиев баргашт. оромона рафти бозӣ ҷараён дорад. аут. довар ишора мекунад ки тӯб аз майдон берун шуд. Истиқлол дирӯз дар бозии муқобили Панҷшер бо ҳисоби калони 4-0 ғалаба кард. ҳар 4 голи худро дар қисми дуюм ба ҳадаф расонд ва ба ин тартиб хело наздик шуд барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ. Истиқлол 15 ғалаба ва танҳо 1 бохт дорад дар ин мавсим. мусовӣ нест барои ин тим ва то рафт чӣ тавре гуфтем барои қаҳрамон шудан наздик мешавад. аммо дар марҳилаи дуюми чемпионат натиҷаи дастаи Хуҷанд ҳам хело
беҳтар шуданд ва ин бошгоҳ ҳоло дар зинаи дуюм аз 37 имтиёз дорад. Аммо назар ба Истиқлол онҳо ду бозӣ зиёдтар гузаронидаанд. ва Хуҷанд ҳамчунин дар рақобати байни худи бар муқобили Истиқлол ҳам 1-0 пирӯзӣ ба даст оварда буд. Ойбек Абдуғафоров тӯбро ба ҳамдастааш мегузорад. Инҷо ирсоли тӯб аз сӯи Фатулло Фатуллоев буд, аммо тавре дидед бенатиҷа. Ойбек Абдуғафоров бозигари бисёр бо таҷриба аст. Дар бисёре аз рақобатҳои қаблӣ бештар ӯро мо дар хатти дифои марказ ҳам медидем ё дар хатти ним муҳофизаи марказ. Аммо имрӯз ҳоло аз ибтидои рақобат дар бисёре аз мавқеъҳои хатти ним муҳофиза аз ҷумла дар канор бозӣ карда истодааст. Фирдавс Чакалов қоидаи бозиро бисёр дағал бар муқобили бозигари ҳариф вайрон кард ва корти зард мегирад. як бор дигар ин ҳолатро метавонед бубинед. Дар ҳолате ки Азизбек Далиев барои қабули тӯб тайёрӣ медид, Фирдавс Чакалов ба ӯ хост халал расонад. Дар натиҷаи ин бархурд андаке бозигари дастаи Барқчӣ осеб гирифт. дастаи Барқчӣ охирин рақобати худро дӯстони гиромӣ дар Лигаи олӣ пеш аз 20 рӯз пеш аз ин доир карда буд. рӯзи 5 октябри соли 2024. баъд аз он даста дар ҷамъияти таълиму тамринӣ дактараш пештар аз он дар ҷамъияти таълиму тамринӣ буд ва ҳамзамон бо ин дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2025 байни ҷавонони то 20 сола ки аксари бозигарони ин синну соли тими миллии кишвари моро аз футболбозони дастаи Барқчӣ ҳисор намояндагӣ мекунанд. онҳо дар моҳи сентябр барои иштирок дар ҳамин мусобиқа тайёрӣ диданд. мутаассифона ҷавонони мо натавонистанд ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ пайдо кунанд. ва хулоси калом агар мо нигоҳ кунем давоми моҳҳои сентябр октябр ин танҳо дуюмин бозӣ аст барои Барқчӣ дар Лигаи олӣ. яке аз рӯзи 5 октябри соли 2024 ва дигаре имрӯз. тавре гуфтем ин чиз рабт дорад ба оне ки ба ҷамъияти таълиму тамринӣ фаро гирифта шуданд аксари бозигарони дастаи Барқчӣ ва баъдан онҳо дар мусобиқаи марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2025 иштирок карданд. акнун Барқчӣ ҳаракат мекунад то худро аз қисми поёнии ҷадвали мусобиқа берун кунад ва ба дастае табдил наёбад ки боз дар рақобатҳои марҳилаи гузаришӣ барои боқӣ мондан дар Лигаи олӣ мубориза барад. зеро тавре медонед тибқи тартиби нави баргузории мусобиқаи Лигаи олии футболи кишвар дастаи 12 Лигаи олиро тарк мекунад ва Лигаи якум меравад. дастаи 11 бошад бо дастаи дуюми Лигаи якум барои рохат дар Лигаи олӣ мубориза мебарад. хуб боз як паси хато инҷо ба назар расид. дар ҳолати қаблӣ Рустам Камолов хато пас дода буд. Ойбек Абдуғафоров пасиу ба канори рост. акнун Ойбек зиёдтар дар марказ намудор мешавад. гузариши Фирдавс бошад дар ин лаҳзаҳо натиҷа надод.
خب دفاعگرانی برقچی حرکت کرده ایستادند که این حالت ها رو برطرف نمایند. عزیزبек دلیف باز پس با او اکنون توپ خواست به کنار چپ روان کند اما با او چنین امکان داده نشد. ایگور سوروف حالا از بسیار چیزها ناراضی است و پیشتر برآمده به شاگردانش مخصوصا درباره همون حالتی که در نزدیکی جریمه‌گاه حریف داشتند سخن گفته ایستاده است. چگونه باید بازی میکردند، چی کار باید میکردند تا اینکه فرصتی گلزنی پیدا شود. سیروش اسرارов پاس داد به صاحبجان حکیمов. имконият нест барои Боатенг Фримпонг. бо ин насаб боз як бозигари дигари африқоӣ дар чемпионати мо ҳунарнамоӣ дорад. аъзои дастаи регартада аст ки дар финали мусобиқаи ҷоми кишварамон беҳтарин бозигар ҳам интихоб шуд. ман бояд гӯем ки дӯстони гиромӣ тибқи нақша рақобатҳои лигаи олии футболи кишвар мебоист рӯзи 10 ноябр ҷамъбаст шавад. аммо тавре гуфтем бинобар сабаби иштироки бошгоҳамон дар мусобиқаҳои осиёӣ ҳамзамон бинобар сабаби он ки дар моҳҳои сентябр, октябр ва ноябр рӯзҳои фифа буданд, баъзе аз бозиҳо баргузор нашуданд. рақобатҳо ба таъхир уфтоданд. акнун аксари ин бозиҳо бояд дар моҳи ноябр барпо шаванд ва мавсими имсола ҳам баъдан шояд дар охири моҳи ноябр ҷамъбаст мегардад. сиёш асроров ба марказ пас дод. ҷаҳонгир эргашев ирсоли тӯб ба сӯю ва санҷар ихсибоев боз ҳам дар иҷрои зарба чандон комёб нест. тавре дидед зарбаи ӯ асосан барои дарвозабон куае готсон ҳеҷ мушкилие пеш наовард. бисёр зебо инҷо ҳаракат мекунад Фримпонг. пасию идомаи ҳамларо мебинем. боз пас ба худи Боатенг Фримпонг буд ва акнун боз ҳам вайрон шудани қоидаи бозиро довар ба эътибор мегирад. дастаи эсхат ҳам натиҷаи худро дар марҳилаи дуюми чемпионат хело беҳтар кард ва ин бошгоҳ барои мисол аз шаш бозие ки дар марҳилаи дуюми чемпионат доир кард 11 имтиёз ҷамъ овард. 3 ғалаба, 2 мусовӣ ва танҳо 1 бохт аз дастаи равшани кӯлоб дар сафар рӯзи 6 сентябр буд. онҳо дар ҳамин майдон регартадазро 1-0 шикаст доданд. дар сафар истарафшанро мағлуб карданд. ҳамчунин дар ҳамин майдон ҳосилоти фархор ҳам 3-1 аз дасти эсхата мағлуб шуд ва як мусовияшон бовахш буд рӯзи 19 октябр. як рақобати ҷолиберо ҳам вахшу эсхата дар ҳафтаи гузаштаи лигаи олӣ пешниҳод карданд. аввал дастаи вахш гол зад,
баъдан эсхата ҳисобро баробар кард. Сипас дар оғози қисми дуюм бонкдорони хуҷандӣ дар ҳисоб ба пеш баромаданд. Лек дар дақиқаи 59-ум Исмоилов аз сайти дастаи бахш тавонист ҳисобро 2-2 кунад. ҷои таъкид аст ки эсхата соли гузашта дар лигаи олӣ зинаи сеюмро касб карда буд. идомаи ҳуҷумро мебинем. партофти навбатии тӯб чандон хуб нест. умуман бояд бигӯем ки дастаи эсхата назар ба мавсими гузашта боз имсол ҳайаташро қувваттар кард. аммо баъзе аз футболбозон натавонистанд бозиҳои хуби худро ки дар бошгоҳи қаблӣ нишон медоданд дар ин тим боз ҳам ба намоиш гузоранд. мисли муҳаммадшарифи саидхоҷа ки акнун дар курсии бозигарони эҳтиётии ин тим қарор дорад. нафаре ки мавсими гузашта дар ҳайати равшани кулоб яке аз бозигарони бисёр хуб буд. ҳуҷуми навбатии ҳарифро боз ҳам бозигарони барқчӣ бартараф карданд. ҷовидон хушвақтов дар маркази майдон. паси ӯ ба ҳамдастааш буд. баъдан легионер ба Азизбек Далиев инҷо ирсоли тӯбро анҷом дод. Далиев бошад дар иҷрои партофт ба дохили ҷаримагоҳ комёб намешавад. боз пас ба канор. ин маротиб ба канори рост. Фатулло Фатуллоев як ирсоли мавзуни тӯбро анҷом дод. вале тавре мебинед баъдан пеши роҳи партофти бозигари рақами 17 Иброҳимхон Эшонхонов гирифта шуд. аз аут тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. аммо мо шумо ҳам шояд мисли футболбозон интизор омодаем ки ба дохили ҷаримагоҳ ирсоли тӯб сурат мегирад. ин тавр нашуд. Сиёвуш Асроров бошад партофти тӯбро анҷом медиҳаду ҳамдастаи бо таҷрибааш зарба мезанад бо сар. вале тавре мебинед ин зарба куллан хато меравад. бевосита дар рақобатҳои як ба як аз футболбозони дастаи барқчӣ гузаштану баъдан ҳамлаҳоро ба роҳ мондан каме мушкил шуда истодааст барои футболбозони ду канори дастаи эсхата. махсусан ду ниммуҳофизатгари ҳуҷумкори ин тим баъзан вақт ҷаҳонгир Эргашев бо ҳамроҳи Иброҳимхон Эшонхонов, баъзан вақт Санҷар Иқсибоев мебинем дар ин замина дучори мушкилӣ шуда истодаанд.
беқоида вайронкунӣ тӯбро гирифт ойбек абдуғафоров дар ҳолати қаблӣ, аммо баъдан ба ҳар ҳол боз тӯб ба ихтиёри бозигарони дастаи Барқчӣ баргашт ва дар ин бӯриза тавро мебинед Фирдавс Чакалов имкон намедиҳад ба Азизбек Далиев. ирсоли яганалии тӯб аз сӯи Онана Жайрус буд. бозам тӯб ба ӯ баргашт. Далиев чанде аз бозигарони тими Барқчӣ ба ҳайати дастаи мунтахаби кишвар ҳам ҷалб шуданд. инҷо як зарбаи дигарро мебинем. Шерзод Раҷабов ин зарбаро иҷро кард. ва сухан дар бораи он меравад ки чӣ тавр Гела Шекиладзе дар бозиҳои моҳи октябр, яъне дар бозиҳои мусобиқаи байналмилалие ки ҷоми шоҳигарии Тайланд буд, аз миёни бозигарони ҷавони дастаи Эсхата, дахтараш аз миёни бозигарони ҷавони дастаи Барқчӣ футболбозонро ба тими миллӣ ҷалб кард ки дар қатори онҳо Азизбек Далиев ҳам буд. вале ин гуна даъвати мураббиро бисёриҳо дуруст дарк накарданд ва бисёриҳо дуруст қабул ҳам накарданд. ҳарчанд бояд фаромӯш накунем ки аз рӯи хабарҳо Гела Шекиладзе ҳамчунин сармураббии тими миллии олимпии кишвар ҳам маҳсуб мешавад ва дар соли оянда онҳо бояд дар рақобатҳои марҳилаи интихобии ҷоми Осиё байни ҷавонони то 23 сола ва ё ки байни дастаҳои олимпӣ иштирок кунанд. баъзе аз ин бозигарон довталаб ҳастанд барои ворид шудан ба тими миллии олимпии кишвар. оромона тӯбро нигоҳ медоранд бозигарони дастаи Эсхата. хафу хатар ба вуҷуд намеояд. табиист ки дар ин лаҳзаҳое ки онҳо хеле дур аз наздикии ҷаримагоҳи ҳариф бутуб ҳастанд, ба вуҷуд омадани хафу хатар ҳам дар гумон аст. Фатулло Фатуллоев дар ҳолати қаблӣ қоидаи бозиро вайрон кард. як бори дигар метавонед бубинед ҳолате ки Фатулло дар баробари Азизбек Далиев қоидаи бозиро вайрон кард. бо истифода аз ин фурсате ки ҳоло даст дод, мураббиён ба шогирдони худ боз дастуру супоришҳо ва маслиҳатҳо медиҳанд. интизор мерафт ки бозигарони дастаи ҷавонони то 20 солаи кишвар хело натиҷаҳои хубро ба қайд мегиранд ва муҳимтар аз ҳама соҳиби рохат ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё байни ҷавонони то 20 сола мешаванд. вале мутаассифона чунин ҳолатро мо надидем. худи рақобатҳо ҳам бевосита дар шаҳри Душанбе сурат гирифтанд. аммо дастаи мо дар марҳилаи интихобӣ сеюм шуд. инҷо албатта ки хатои соҳибҷон Ҳакимов қариб буд барои Шерзод Раҷабов имконияти ба ҳуҷум гузаштанро ба вуҷуд дорад, аммо тавре дидем
ҳолати ҷиддие ҳам пеш наомад. қоидаи бозӣ вайронаш даст мегӯяд довар. Бозӣ бояд давом ёбад. Дар канори рост вариант ҳаст барои пас додан, аммо пас намедиҳад. бозигари дастаи барқчӣ ва боз як кӯшиши дигар. инҷо акнун шерзод раҷабов билохира зарбаи худро мезанад ва тавре дидем зарбааси дарвозабон бартараф шуд. хуб боз ҳам кӯмаки тиббӣ лозим аст ба яке аз бозигарони дастаи барқчӣ. дӯстони гиромӣ, дар ҳафти равзанаи гузариши тобистона чанде аз бозигарон ҳайати дастаи барқчиро тарк карданд ва ба ҷои онҳо чеҳраҳои нав, легионерҳо вориди ин тим шуданд. дар марҳилаи якуми чемпионат бошад, барқчӣ умуман легионер надошт. бо ҳамон қувваи бозигарони маҳаллӣ онҳо ҳунарнамоӣ карданд. натиҷаҳо он қадар хубу гӯем арзанда ҳам набуд, вале ин чизро дарк кардан мумкин буд барои ҳамон давра. далиф ба қафо баргашт, аммо бибинед худаш боз хато мекунад. тӯбро ба бозигарони ҳариф дод. шавкати ҳутам ва ӯро меафтонанд. аз ин нуқта чанд лаҳза пештар аз ин мо зарбаи ҷаримавиро дида будем. нофаҳмӣ аст ҳамин лаҳзаҳо байни бозигарон. девори дифоӣ гузошта шуд. инҷо се нафар қарор доранд. инак иҷозат дода мешавад. партофти тӯбро мебинем. хело хуб фикр карда буданд ин таркиббороиро бозигарони дастаи эсхата иҷро ҳам карданд, аммо тавре мебинед афсайд будааст. ду нафар аз болои тӯб ҷаҳида ба ду канор рафтанд. диққати бозигарони дар девори дифоӣ қарор доштаро ба худ ҷалб карданд. баъдан фатуллоев ба самти сиёвуш асроров ирсоли тӯбро анҷом дод, аммо тавре дидем сиёвуш дар ҳолати афсайд буд. рустам камолов пешдастӣ карду тӯбро гирифт. пасиё ба марказ ва имкони зарбазанӣ дода намешавад барои боатенг фримпонг.
аз назди ӯ тавре дидед тӯбро ҷаҳонгир Эргашев гирифт. акнун каме осеб гирифтааст бозигари дастаи барқчӣ, аммо ҷиддӣ нест. аз ҷои худ бармехезад. як бори дигар метавонед бибинед. Онана Жайрус маҷбур шуд ки ба кӯмаки тиббӣ муроҷиат кунад. хело хуб ҳаракат кард дар лаҳзаи қаблӣ Ойбек Абдуғафуров, нимуҳофизатгари марказии дастаи Эсхата. дар аввали бозӣ гуфтем дар чандин мавқеъ бозӣ мекард, аммо баъд аз дақиқаи 15 махсусан дигар мо пайваста ӯро дар хатти нимуҳофизаи марказ мебинем. Рустам зарбаи кунҷӣ боз ҳам бо иштироки футболбозони дастаи барқчӣ. албатта ҳоло мебинем ки аз ин вазъияти стандарти онҳо чӣ гуна истифода мебаранд. Азизбек Далиев дар назди тӯб. хуб ин партоф натиҷа надод. хело зарбаи хуб аз масофаи дур инҷо ба назар расид. рост сӯи дарвозаи ҳариф буд, аммо Дмитрий Стажила тайёр буд ва ин зарбаро ҳам бартараф кард. агар дар умум бигирем дар рафти бозии имрӯза дар қисми якум дар анамин дақиқаҳое ки сипарӣ шудааст дӯстони гиромӣ бештар дастаи Эсхата ҳуҷум кард. бале зарбаҳои рост сӯи дарвозаи ҳариф тақрибан дида нашуданд. боз як мавриди дигаре ки Азизбек Далиев қоидаи бозиро эълом мекунад. ин дафъа акнун Ойбек Абдуғафуров партофти тӯбро анҷом медиҳад ва ин ирсоли тӯб ҳам натиҷа надод. хуб, дар бораи натиҷаи охирини дастаи Эсхата ҳам мо болотар ишораҳо доштем дӯстони гиромӣ ки дар 5 бозии охир 3 ғалаба, 1 мусовӣ ва 1 бохт аз сӯи онҳо ба қайд гирифта шуд. хело натиҷаи хуб аст. нишондиҳандаи 5 бозии охири ҳар ду даста баробар, аммо 10 бозиро ба эътибор бигирем. пас инҷо Эсхата ба ҳар ҳол омораш хубтар аст, аз ҷумла бар ивази пирӯзие ки дар марҳилаи якуми чемпионат дар хонаи дастаи барқчӣ дар шаҳри ҳисор онҳо доштанд. зарбаи навбатии бозигарони меҳмон, аммо тӯб хато меравад. хуб, дар марҳилаи якуми чемпионат вақте ин ду даста бо ҳам рӯбарӯ шуданд, бозӣ тавре гуфтем 0-1 ба фоидаи Эсхата хотима ёфт. дар сафар онҳо пирӯз шуданд. голи ягонаро
ҷаҳонгир эргашев ба ҳадаф расонда буд дар дақиқаи 65. як бори дигар биёед бубинем ҳолатро каме баҳсҳоро ба вуҷуд овард. муборизаи Шавкати Ҳотам бо Меҳрубон Ғаффорзода. тавре довари канорӣ ишора кард ҳамлагари Эсхата дар ҳамон лаҳза муқобили капитани дастаи ҳариф қоидаи бозиро вайрон карда буд. چیل دقیقه بازی سپری شد اما ما وضعیت‌های خطرناک جدی‌رو با اشتراک بازیگران هر دو دسته ندیدیم. فردوس چکالов تا با آخر مبارزه میبرد و کوشش میکند که توپ را نگاه دارد اما کامیاب نمیشود. باز هم بازیگری دسته برقچی کمی آسیب گرفته است. حالا بیاید یک بار دیگر ببینیم. رستم کمالов وقتی توپ را از اویبک عبدوغفارов گرفت بعداً اویبک پای او را زیر کرد. از جای خود برمیخیزد. و اکنون طوری می‌بینیم رستم کمالов بازی را دوام می‌دهد. Далиев توپ را از دست داد. سنجر خسیبویف و در این لحظه ها طوری می‌بینیم دوستان گرامی خیلی گزارشی خوبه داشت فوتبال بازی دسته اسخاتا اما بعداً پیشروی او را گرفتند. این دفاعگر عبدالرحمن اوزاقов بود. جاویدان خوشوقتов پسی او به هم دستش اینجا ادامه حمله رو می‌بینیم. وضعیت خطرناک است. فوتبالبازان برقچی امکانیت داشتند در همین لحظه ها اما فرصت استفاده برده نشد. در داخل جریمه‌گاه حریف ایستاده بازیگر برقچی باز هم کوشش کرد کمی دیگر موقعیت بهتری رو پیدا کند و تنها بعد از اون ضربه زند. توپ با اختیار بازیگران دسته اسخاتا گذشت. از نو هجومی آنها رو می‌بینیم. سنجر خسیبویف پس با قفا ابراهیم خان اشونخانov پس داد با سیاوش اسرارov. اکنون ادامه هجومی بازیگران دسته اسخاتا رو می‌بینیم. اویبک عبدوغفارov خوب اینجا با موقعی که او پس داد توپ رو صاحب شدنی همدستش فردوس چکالov مشکل بود و همین اکنون توپ از میدان بیرون میبره.
دقیقه آخرین قسم یکم جریان دارد. طور می‌بینید در عموم بازی برابر از هر دو جانب دیده می شود. من بالاتر تاکید کردم که برقچی در بازی آخری خود نتیجه‌اش بسیار خوب است. و فرصتی بسیار عالی، امکانیت که اینجا اکنون به گل آورده میرساند. دقیقه 45 بازی و طور ما و شما میبینیم جهانگیر ارگاشف از فرصتی خود بسیار عالی استفاده میبرد. چگونه پرتافتی عالی بود از کنار و بعداً ضربه که او اجرا کرد یکی از زیباترین گل ها شاید در رفتی رقابت های دوری 20 هم باشد. با اصول قیچی یا میکروس طور میبینید به این ترتیب ضربه میزند. دروازه‌بان چنین به نظر رسید که کوهای گودسن به توپ رسیده میتواند حتی به سمت آن جهید، اما دستش نرسید و توپ به دروازه وارد شد. ما و شما اکنون دیده ایستادیم که حساب شده می شود. در دقیقه 45 رقابت بازیگرانی اسخطا توانستند که در رفتی رقابت در حساب با پیش بروند. برقچی هم گفتیم تقریبا بازی برابر نشان میداد، اما هجوم این دسته کمتر بود و اکنون دسته مذکور در حساب قفا میماند. 2 دقیقه وقت اضافه کرده شد به نیمه یکم. خواهیم دید که آیا در این مدت باز هم امکانی تشکیل کردن هجوم ها برای اونها پیدا میشود یا نه. جهانگیر ارگاشف خیلی زیبا اینجا حرکت های او، فرصتی نوبتی پاس میدهد، افساید نیست، ضربه رو میبینیم. به هر حال افساید بوده است، افساید بوده است. خوب ما صحنه تکراری همین حالت رو انتظار میشویم. 2 بازیگر دسته اسخطا امکان داشتن در کنار. بیاید ببینیم. خوب این پاس ممکن به فتولویف هم روانه شده باشد، اما از او دیده پیش دستی کرد شوکت یاتم و خواست ضربه زند، لیک او طور دوباره کناری اشاره میکند در حالتی نوبازی بود. خوب دقیقه 2 اضافه کرده داور هم به خاتمه خود نزدیک شده ایستاده است. دوستان گرامی، در این بین دیگر به بازیگرانی برقچی امکان تشکیل کردن هجوم خطرناک به فکرم دست نمیدهد و صدایشته که داور هم از انجام نیمه یکم ما و شما رو در جریان میگذارد. دسته اسخطا که برتری پیدا کرد در آخر نیمه یکم و با گل زده جهانگیر ارگاشف آنها در دقیقه 45 بازی در حساب به پیش برآمدند. گل بسیار زیبایی هم بود از سوی جهانگیر ارگاشف. اکنون دسته به تنفس میبرند دوستان گرامی و بعد از تنفس ما برمیگردیم تا اینکه نیمه دوم رقابت را برای شما پیشنهاد کنیم. با ما باشید. Var. Mikrofon daldı.
бинандагони гиромӣ ва мухлисони арҷманд, мо иникоси қисми дуюми рақобати дастаҳои Эсхата ва Барқчиро давом медиҳем. ёдовар мешавам, ки бинандагони гиромӣ, ин яке аз бозиҳои даври 20-уми Лигаи олии футболи кишвар аст ва тавре мо дар нимаи якум шоҳид шудем. Дастаи мизбон Эсхата каме бартарӣ дошт ва дар дақиқаи 45-уми рақобат онҳо тавонистанд бо истифода аз фурсати беҳтарини худ ба задани гол муваффақ шаванд. ҳамон тавре ки мо шоҳид шудем, гол ба номи Ҷаҳонгир Эргашев навишта шуд. бисёр голи зебо ҳам буд аз сӯи ӯ. акнун дар оғози қисми дуюм тағйирот аст дар ҳайати дастаи Барқчӣ. аз курсии бозигарони эҳтиётии ин даста Миқдод Розиқов ба майдон баромад ва ӯ ба ҷои ҳамдастааш Меҳрубон Ҳамидов бозиро давом медиҳад. биёед ба ин вазъияти стандартӣ таваҷҷӯҳ кунем, баъдан дар бораи ҳайатҳо гуфта мегузарем. бисёр партофти хуб буд аз сӯи Ҷовидон Хушвақтов ба қисми пеши ҷаримагоҳи ҳариф. як бори дигар метавонед таваҷҷӯҳ кунед. ва Миқдод Розиқов ҳам кӯшиш кард дар ин лаҳза зарба занад, аммо зарбаи задаи ӯ ноаниқ буд. Рустам Камолов азал тӯбро ба бозӣ медарорад. довар чӣ ишора мекунад? аз назди дарвоза. довар аз назди дарвоза ишора карда истодааст. хуб, маърифии бозигаронро ин дафъа аз ҳайати дастаи Барқчӣ биёед оғоз кунем. аз меҳмонон Кае Готсон дар хади дарвозаи ин тим аст. дифоъгарон Баракатулло Неъматуллозода ва Меҳрубон Ғаффорзода дар марказ. аз ду канор Рустам Камолов ва Муҳаммад Камол ҳастанд. дар хати ним муҳофиза Онана Жайрус, Боатенг Фримпонг, Меҳрубон Ҳамидов, Ҷовидон Хушвақтов бозӣ мекарданд дар қисми якум, аммо Меҳрубон Ҳамидов дар оғози қисми дуюм иваз шуд. ба ҷояш Миқдод Розиқов рақами 19 вориди майдон шуд. Азизбек Далиев ва Шерзод Раҷабов дар хати ҳамла бозиро давом медиҳанд. сармураббии даста Алифбек Беронов. зарбаи кунҷӣ бо иштироки футболбозони дастаи Барқчӣ. биёед ба ин ҳоло таваҷҷӯҳ кунем, ба ин ҳолат. баъдан дар бораи боз ҳайати дастаи Эсхата ҳам албатта гуфта мегузарем. Ҷовидон Хушвақтов ирсоли навбатии тӯб ба сӯи ӯ. ҷо зарба бо сар, лек барои Дмитрий Стажила мушкилӣ пеш намеорад. маҳз Дмитрий Стажила дар хати дарвозаи дастаи Эсхата аст. футболбозони хати дифоъ Абдураҳмон Узоқов, Соҳибҷон Ҳакимов, Сиёвуш Аздоров ва Фирдавс Чақалов мебошанд. дар хати ним муҳофиза Ойбек Абдуғаффоров, Иброҳимхон Эшонхонов, Ҷаҳонгир Эргашев ва Фатулло Фатуллоев бозӣ доранд. дар хати ҳамла бошад Санҷар Ихсибоев ва Шавкати Ҳотам. сармураббии даста Игор Суров аз кишвари Русия аст. гурӯҳи доварон таҳти роҳбари Наврӯз Воҳидов ҷараёни бозии имрӯзаро ҳакамӣ карда истоданд. лаҳзаҳои баҳснок дар нимаи якуми рақобат тақрибан вуҷуд надошт ва кори доварон ҳам бисёр хуб ба назар расид. мубориза барои тӯб инҷо бозигарони дастаи Эсхата бештар комёб ҳастанд. ва тавре ман болотар ишора кардам, агар мо ба натиҷаҳои охири ин ду даста дар чемпионат таваҷҷӯҳ кунем, ҳардуам аз рӯи бозиҳои охиринашон хело дастаҳои муваффақ ҳисобида мешаванд. вале дар давоми ду моҳи охир дастаи Барқчӣ бинобар сабабе он ки гуфтем аксари бозигарони ин даста ба тими ҷавонони тобисолаи кишвар дохил буданд. онҳо дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2025 иштирок карданд.
дар лигаи олӣ ҳамагӣ як бозӣ гузаронида буд муқобили дастаи ҳосилоти фархор ва ҳамон бозӣ 1-1 мусовӣ ҷамъбаст шуд. довар ишора мекунад ки офсайд аст ва бо ҳамин ҳуҷуми бозигарони дастаи барқчӣ хотима ёфт. Лек дӯстони гиромӣ медонед саҳнаи такрорӣ ин чизро собит накард. Ба назарам чунин расид ки дар ҳолати онсайд буд, яъне дар ҳолати офсайд набуд бозигари дастаи барқчӣ. Ба ҳар ҳол доварон аллакай қарори худро бароварданд вобаста ба ҳолати қаблӣ. нимаи якуми бозии ин ду дастаро агар шумо тамошо карда бошед, пас диданатон мумкин буд ки рафти бозӣ он қадар гӯем пуршиддат набуд ва ҳамчунин ҳуҷумҳои зиёд ҳам аз ҳар ду ҷониб дида нашуд. кӯмаки тиббӣ лозим аст ба Ҷаҳонгир Эргашев. як бор дигар метавонед бубинед ҳолате ки зидди ӯ қоидаи бозӣ вайрон шуд. дар ҳолати қаблӣ ба қоида вайронкунӣ футболбози дастаи барқчӣ Онана Жайрус роҳ дод. як бори дигар мебинем голе ки гуфтем бисёр зебову диданӣ буд. Санҷар Ихсибоев ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ва Ҷаҳонгир Эргашев ба задани ин гол муваффақ мешавад. таваҷҷӯҳ кунед ки чӣ гуна дарвозабон наздик буд барои баргардондани ин зарба, аммо мо аз мавсими қаблӣ ҳам хеле хуб медонем ки Куае Готсон чӣ гуна дар лаҳзаҳои бисёр ҳассос ва муҳим ба хатоҳо роҳ медиҳад. наметавонад ки ҳамин гуна зарбаҳоро бартараф кунад. ҳамчунин расиши тӯб ба замин андаке барои Куае Готсон мушкилӣ ҳам эҷод кард дар лаҳзаи қаблӣ ва бо ҳамин ӯ маҷбур шуд ки тӯбро аз тӯри дарвозааш берун барорад. боз як мавриди дигаре ки инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Шавкати Ҳотам ин дафъа дар баробари Рустам Камолов ба фикрам қоидаи бозиро вайрон кард. бале ҳамин таврам ҳаст. як қатор аз бозигарони муҳими дастаи барқчӣ дар бозии имрӯза иштирок карда наметавонанд. аз ҷумла Абубакр Сулаймонов капитани ин даста тавре медонед чанд вақти охир бинобар биосеб доштанаш аз ҳайат берун мондааст. ҳамчунин дар бозии имрӯза Масрур Ғафуров ҳам иштирок надорад, ҳамлагари асосии дастаи мазкур. ва боз як талаффути дигар барои дастаи мазкур ин аст ки Билол Бобоев осеби ҷиддӣ гирифт ҳангоми дар дастаи мунтахаб буданаш. ӯро ҷарроҳӣ кардан, бо муваффақият ҷарроҳии пушти сар шуд. Билол Бобоев дар баробари он ки узви тими миллии ҷавонони кишвар аст, ҳамчунин ба дастаи мунтахаби кишвар ҳам ҷалб шуда буд. ба наздикӣ мо ҳам аз фурсат истифода бурда ба ӯ шифои комилу оҷил орзумандем. вале акнун Билол то охири ин мавсим дигар ба дастаи худ кӯмак карда наметавонад.
исоли навбати туп ва фурсати бисёр хуб ҳисоб баробар мешавад дӯстони гиромӣ Миқдод Розиқов бозигаре ки чанд лаҳза пештар аз ин ба майдон баромада буд ба задани гол муваффақ шуд ва бисёр голи заруриву муҳимам буд аз сӯи ӯ. бибинед ҳуҷуме ки шояд он қадар хатарнок наменамуд ҳуҷуме ки то ҷои ғайриинтизор ба гол оварда расонид. ҷовидон хушбахтов бениҳоят ирсоли олиро анҷом медиҳад дар ин лаҳзаҳо. тавре мо дидем абдураҳмон узоқов дифоъгари канорӣ ки мебоист то ба охир муроқибат кунад Миқдод Розиқовро пеши роҳи ин бозигари ҷавонро гирифтан наметавонад ва ҳамзамон бо ин ирсоли бисёр олӣ ҷовидон хушбахтовро қайд карданамон дар кор аст. бисёр партофти хуби ӯ ва зарбаи бо сар иҷро кардаи Миқдод Розиқов боис бар он шуд ки ҳисоб баробар шавад. ҳамон бозигаре ки дар оғози қисми дуюм гуфтем ба майдон баромад. ба ин тартиб дар дақиқаи 56-уми бозӣ ҳисоб 1-1 шуд дӯстони гиромӣ. ва идомаи ин бозӣ фикр мекунам боз ҳам ҷолибу диданӣ хоҳад буд бо иштироки дастаҳои мазкур. барқчӣ дастае аст ки бештари бозигарони ин тим ҷавонон мебошанд ва бисёр ҷавонони болаёқат ҳам ҳастанд онҳо ва фурсати навбатӣ инҷо акнун пайдо мешавад. ин маротиб барои Боатенг Фримпонг. як бори дигар биёед бубинем зарбаи задаи ӯро. ва аслан барқчӣ тавре ман болотар ишора кардам дар чанд бозии охири худ дар ҷараёни рақобатҳое ки дошт дар дақиқаҳои поёнии бозӣ тавониста буд ки натиҷаи заруриро барои худ таъмин кунад. аз ҷумла бозӣ бо ҳосилотро мо болотар ёдовар шудем. хуб дар рафти рақобат бо дастаи бахш ҳам дар дақиқаҳои поёнӣ онҳо гол задан. Шаъбон Наимов голро ворид дарвозаи ҳариф карда буд ва дар бозӣ бо Истарафшан ҳам тими барқчӣ дар дақиқаҳои иловагӣ ғалабаро аз худ кард. дар дақиқаи 92 Масрур Ғафуров аз пеналти истифода бурда дастаашро 1-0 комёб карда буд. ман агар мо тамоми рафти ин мавсимро ба эътибор бигирем бо иштироки дастаи мазкур танҳо як бозие буд ки онҳо комилан рақобатпазир набуданд дар рафти бозӣ ва бо ҳисоби калон шикаст хӯрдан. инҷо фурсати навбатӣ зарба ба гол. ҳисоб дӯстони гиромӣ 1-2 мешавад ва тавре мо шумо мебинем Шерзод Раҷабов ҳисобро дигар карда истодааст. ҳамлаҳои барқосои бозигарони барқчӣ бениҳоят хатарноканд. ба ин лаҳзаҳо мо шумо мебинем ки ҳисоб 1-2 мешавад. Шерзод Раҷабов дӯстони гиромӣ инҷо акнун бубинед чӣ гуна аз дифоъгари бо таҷриба Сиёвуш Асроров мегузарад ва тӯбро ба дарвоза равон мекунад. Сиёвуш аввал кӯшиш кард баргардонад тӯбро, аммо тӯб ба худи Шерзод Раҷабов расид ва ӯ ҳаракатро сӯи ҷаримагоҳи ҳариф давом дод. ва муҳимтар аз ҳама дар ду голе ки мо шумо дидем зарбаҳо ба кунҷи наздики дарвозаи Дмитрий Стажила иҷро шуданд. ва тавре мо шумо мебинем ин дарвозабони легионер наметавонад ки пеши роҳи ин ҳуҷумҳоро бигирад. ду маротиба ҳам кунҷи наздики дарвозаи худро дифоъ карда натавонист. хуб он ягона бозие ки гуфтем бо бохти калони дастаи барқчӣ хотима ёфта буд. зидди дастаи Истиқлол буд 9-1.
و یک بخت دیگری بزرگ آنها بر مقابل حاصلات 3-0 به قریب داشته است. در دیگر بازی ها این تیم کوشش کرد رقابت بسیار خوب و ارزنده نشان دهد. از پنچر هم آنها 3 گل به دروازه‌شان سر دادند. همچنین دسته ارتش هم به دروازه برقچی 3 گل زد. ریگر تدس هم در مسابقه جام به دروازه آنها 3 گل زده بود در دوره هشت‌نهایی. اما به هر حال دسته برقچی در رقابت‌های دیگری که من گفتم نمایش بد نبود. حاجی عبدالمنان رقم 81 به جای ابراهیم خان اشونخانوف رقم 17 به میدان میبرد. این تغییرات یکم است در حیاتی اسخطه و همزمان نفر دیگر هم عوض شد. حاجی عبدالمنان نیز عضو دسته منتخب جوانان تا 20 ساله کشور است و با اکثر بازیگران تیم برقچی از نزدیک شناس است. شوکتی آتم میدان را ترک میکند رقم 9 و به جای او موبین جان مومینوف رقم 72 وارد میدان می شود. خب اشاره های سرمربی دسته اسخطه را ما و شما می بینیم. ایگر سوروف رفتن با شاگردان خود اشاره میکرد که در خط هجوم 3 نفر بازی کنید، زیرا در برابر انگشتی اشاراتی که داشت انگشتی بزرگ خود رو هم نشان میداد. این معنی دارونه بسی بازیگرانش بود. اگر تنها 2 انگشتی او رو که خوبتر و دقیقتر برای ما و شما نمودار شد اهمیت دهیم، پس اشارهش به آن بود که با 2 حمله‌گر باید بازی رو فوتبال بازی دسته اسخطه دوام دهیم. صورت افزایی نوبتی بازیگری دسته برقچی مراتب توسط کنار چپ سنجر اخسیبویف پیش روی حمله حریف رو گرفت. اویبگ عبدالغفاروف پاس به کنار راست جهانگیر ارگاشوف هنگام پاس دادن کامیاب نشد جهانگیر. برکت‌الله نعمت‌الله زاده دفاعگری مرکزی دسته برقچی اکنون به هجوم پیوست می‌شود، اما ببینید که در لحظه‌ای که پاس دادن در کار بود آنقدر پاسی با سرعت اجرا نکرد. حاجی عبدالمنان با قفا پاس می‌دهد. سیاوش اسراروف سنجر اخسیبویف و مقداد روزیقوف با او خلال میرساند. اکنون ضربه کنجی است برای دسته اسخطه. فتولوف به نزدیک توپ میآید. ارسالی نوبتی او این حالت برطرف شد و قید ویرانکنی بسیار دغل در این حالت دیده می شود. عبدالرحمن اوزاقوف قید بازی را ویران کرد در برابر شهرزاد رجبوف. خودتان هم در صحنه تکراری این حالت را دیدید دوستان گرامی. در همون لحظه برخورد علاقه این چیز دیده می شد که چطور بسیار قید ویرانکنی داخل بود از سوی
عبدالرحمن اوزوقов. بار دیگر گل دوم بازیگران برقچی رو میتواند ببینید. دروازه‌بان در این گونه لحظه ها وظیفه‌دار است که کنجی نزدیکی دروازه خود رو درست و به خطا دفاع کند. اما دمیتری استاژیلا زوده این کار نمیبرد. باز یک فوتبال بازی دیگر در حیاتی دسته اسخطایی وضع می شود. الکی 2 نفر با فکرم وضع شده ایستاده است. فتولا فتولویف رو از میدان گرفت مربی، با جایش رقم 23 دلشود جان کریموف برآمد. و همچنین یک نفر دیگر هم با فکرم وضع شد. فیردوس چقلف میدان رو ترک کرد. رقم 21 رستم جان صبورов رقم 8 با میدان برآمد. سیاوش پاسیو حاجی عبدالمنان اکنون تلاشی بازیگران دسته اسخطا رو میبینیم. سنجر اخسیبویف با قفو پاس میدهد. رسول نوبتی توپ و دروازه‌بان کای گوتسن توپ رو به دست خود گرفت. در همین وقت و ساعت همچنین دوستان گرامی بازی با اشتراک دسته هایی که از منطقه کلوب ولایت ختلان هستند جریان دارد. حاصلات فرخار با روشنی کلوب بازی کرده ایستاده است. 4 بازی دیگری لیگ اولی که از جمله بازی های دوری 20 بودند دیروز گفتیم جمع بحث شد. استقلال 4-0 پنجشیر رو شکست داد. دسته خوجند 3-1 در دربی ولایتی صبح بر استرافشان پیروز شد. وخش کوکتوش رو 1-0 مغلوب نمود و دسته رگرتاداز در خانه خود از ارتش 3-2 مغلوب شد. جای تاکید است که بسیار یک باشگاه نقلای و رقیبی نوبوب است برای رگرتاداز کلوب مرکزی ورزشی ارتش. این سال من در این موسم بار دوم است که آنها از این باشگاه مغلوب میشن، در حالی که در جام کشور قهرمان شدند و در رفت این چمپیونات یکی از دسته‌های بسیار جالب هم هستند فوتبال بازان شهری ترسونزاده. من باید بگویم که غیر از پیشرفتی عمومی که استقلال به دست آورده است و یک کتوزی اون در جدول مسابقه دیده می شود، دسته‌های دیگر برای جای دوم حالا مبارزه رو دوام میدهند و میتوانیم بگوییم که در این بین خوجند، کلوب مرکزی ورزشی ارتش، روشن، اسخطا و تو رگرتاداز هم برای زینه دوم تلاش رو دوام داده ایستادند. اینجا فرصتی بسیار خوب اکنون برای بازیگران دسته اسخطا پیدا شد و طور ما و شما دیدیم در حالت قبلی از امکانیت خود استفاده برده نتوانست موبین جان مومینوف، اما با داخل جریمه‌گاه حریف بسیار خوب وارد شده بود موبین جان در حالت قبلی. سنجر اخسیبویف در نزدیک توپ نوفهمی بین بازیگران است در همین لحظه ها. موبینجو مومینوف همون بازیگری است که دوستان گرامی در رفتی رقابت با رگرتاداز در دقیقه 87 در همین میدان گل غلبه آوری اسخطا را به هدف رسانده بود. باور شده میکند که بازی باید دوام یابد و خیلی مبارزه جدی است این بازیگران هر دو دسته اینجا دیده می شود. خب به اشاره داور در جریمه‌گاه توپ به دست نرسیده بود. اینجا دوستان گرامی توپ به دست رسید ولی ابتدا به زانوی بازیگری دسته برقچی رسیده بود. یعنی ببینید اینجا به واسطه برقصد با دست بازی کردن نیست، بلکه حالتی که
توپ از زونوی او رفته به دستش برخورد. مثل که در این حالت هم شما تقریبا همین گونه وضعیت رو میبینیم. هجوم دوام می‌یابد، هرچند یک بازیگر دسته برقچی کمی آسیب گرفته است. پرتافت توپ رو دیدیم. و اینجا بازیگر دسته برقچی توپ رو از میدان بیرون میکند به خاطر آنه که به هم دسته او کمک تیبی رساند. برکت‌الله نعمت‌الله‌زاده در حالت قبلی بعد از برخوردی که داشت اندکی آسیب گرفت. یک بار دیگر میتوانید ببینید. دلشاد کریموف در همان لحظه پایده بازی رو ویران کرد. حالا به نزد خود دعوت میکند دلشاد کریموف رو. داور و کارت زرد میدهد برای بحث و مناظره های قبلی که با داور داشت. و فکرم برای خود ویران کنی نه، بلکه برای اون اعتراضایی که قبلا بیان کرد و شاید یگان سخنهای قبلی هم گفته باشد. داور مرکز اون رو نشنید ولی یاورانش شنیدند. و از مربیان دسته برقچی الفبک بیراموف و همچنین علیشیر توچیف هم داور مرکز نوروز وحیدوف خواهش میکند که آرام باشند، در جایهای خود قرار گیرند و خودی او همه این حالت رو بها میدهد. همان لحظه بحثناک رو بار دیگر برای ما نشان میدهند. من تکرار میکنم که کوشش رسیدن به توپ رو با زانوی خود کرد فوتبالبازی دسته برقچی و بعدا توپ به دست او رسید. البته این چیز رو انکار نمیکنیم، اما داور در همان لحظه چون این رسیش توپ رو به دست همچون اساس برای تعیین پنالتی قبول نکرد. کمک تیبی رسانیده ایستادن و برکت‌الله نعمت‌الله‌زاده او یکی از دفاعگران اساسی دسته است. و برکت‌الله نعمت‌الله‌زاده هم آهسته به میدان برمیگردد. خب در کرسی بازیگران احتیاطی دسته برقچی دوستان گرامی، دروازه‌بان شهاب‌الدین محمودزاده، دفاعگران احمدجان عبدالستار، شعبان نعیمов، чинбурчорм сомрак، фирдавс раҳимов. خب نیم محافظتگران محمدجان اوریپوف و قمرالدین غفارزاده و حمله‌گر یونس اسمت‌الله‌یف هستند. تا همین لحظه تنها یک نفر گفتیم از کرسی بازیگران این تیم به میدان برآمد. این مقداد رازقوف بود. азизбек далиев дар канор хело муборизаи зиёд мебарад. баъд тавре мо шумо дидем талоши ӯ натиҷа надод. хуб инҷо чи довар қоидавайронкуниро ба эътибор мегиранд. меҳрубон ғаффорзода ишора карда истодааст ки ҳаракат бо даст набуд. ӯ ба ҳайси капитан албатта ин эътирози ҳамдастояшро ба сардовар расонд. вале наврӯз воҳидов фикри дигар дорад. дар ин
маврид, албатта дар ҳамон ҳолате ки мо шумо чанд лаҳза пештар аз ин дидем. Санҷар Ихсибоев ва Дилшод Каримов дар назди тӯб ҳастанд. ирсоли тӯбро мебинем, хело баланд ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун мешавад. идомаи талошҳои бозигарони дастаи Эсхатаро мебинем. боз як партофти дигар, фурсати бисёр хуб аст ва тӯб ба сутуни дарвоза расида бармегардад. дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо дидем Ҷаҳонгир Эргашев имконияти беҳтаринро истифода набурд ва баъд аз он Абдураҳмон Узоқов зарба зад ки хато рафт зарбаи задаи ӯ. тавре мо шумо мебинем дӯстони гиромӣ дар ҳолати мазкур боз бархурди навбатӣ дида шуд. ба бозигари дастаи Барқчӣ бояд кӯмаки тиббӣ расонанд. дар ин байн Алифбек Беромов ба назди худ чанде аз бозигаронро даъват кардааст ва ба онҳо ҳам маслиҳат медиҳад дар якҷоягӣ бо Алишер Тӯйчиев. эътирози асосии стодии мураббиёни дастаи Эсхата бошад ба он нигаронида шудааст ки гӯё бозигари дастаи Барқчӣ вақтро кашол медиҳад. хело партофти баланду ноаниқ буд дар ҳамин лаҳзаҳо.
як илоҷ карда боз ҳам ин вазъияти мушкилро футболбозони дастаи Эсхата бартараф карда истоданд. Каме нофаҳмӣ байни Сиёвуш Асроров ва ҳамчунин Соҳибҷон Ҳакимов ҳам буд дар лаҳзаи қаблӣ. Инҷо акнун боз як ҳолати дигаре ки қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Бар муқобили Ҷаҳонгир на мазарат бар муқобили Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа ин қоида вайронкунӣ дида шуд. Муҳаммад Шариф дар мавсими гузашта яке аз бозигарони асосӣ ва муҳими дастаи Равшани Кӯлоб буд, аммо ҳайати дастаи Равшанро тарк кард. имсол дар Эсхата бозӣ дорад, дар Эсхата бошад. дар нимаи дуюми мавсим махсусан агар ба бозиҳои доир кардаи ӯ таваҷҷӯҳ кунем, бештар аз курси бозигарони эҳтиётӣ ба майдон мебарад. Яъне ҷои худро дар ҳайати асосӣ аз даст дод. дар аввали мавсим ҳамчун бозигари асосӣ арзёбӣ мешуд, аммо баъдан тавре гуфтем мавқеи худро аз даст дод ин футболбоз. талошои навбатии бозигарони дастаи Эсхата натиҷа надод. вақт барои онҳо то рафт кам боқӣ мемонад. агар аз вақти асосии рақобати имрӯза баҳо диҳем, ҳоло 8 дақиқаи дигар вақт ҳаст. ва боз албатта дақиқаҳои иловагиро ҳам ба эътибор бояд гирифт. ҳатман панҷ 6 дақиқа мумкин аст илова карда шавад аз сӯи довар ва ҳатто аз ин ҳам зиёдтар. ба Кое Готсон корти зард нишон дода шуд. дӯстони гиромӣ, ба хотири вақтро кашол додан, яъне ба вақткушӣ машғул шудани ӯ ҷо аз мадди назари довари марказ берун намонд. ҳуҷуми навбатии бозигарони Бахчиро мебинем. гузариши хубе буд, аммо пас хато иҷро шуд. Соҳибҷон Ҳакимов бо гузашти солҳо ин дифоъгари бо таҷриба аз дифоъгари канорӣ ба дифоъгари марказӣ табдил ёфт. ин чиз аслан дар футболи ҷаҳон як чизи маъмулӣ ҳам ҳаст. вазъияти хатарнок ин лаҳза ва фурсате ки аз даст меравад. Кое Готсон боз ҳам ба ҳамон амалҳое машғул аст ки дар мавсими гузашта бо ҳамин гуна хатоҳояш хело гӯем ба дастаи қаблии худ зарар расонда буд ва ин ҷо ҳам ҳамин гуна беаҳамиятию бетаваҷҷӯҳию ҳангоми баромадан аз мавқеаш дида мешавад. Санҷар Иқсибоев дар ҳолати қаблӣ зарба зад ва тавре мо шумо дидем зарбаи задаи ӯ каме хато ҳам рафт. маълум мешавад ки ту баъд аз расиш ба бозигари дастаи Бахчӣ аз майдон берун баромадааст ё на.
نه به هر حال این طور نیست، ولی چرا اینقدر زیاد بازیگران دسته نسخت در گرد جریمه گوی حریف جمع شدند، این چیزش برای ما کمی نافهمو بود. کمک تیمی رسانیدن به دروازه‌بان او برگشت و اکنون بازی را دوام می‌دهد. بسیار زیبا اینجا پاس داده میشد از سوی مقداد رازیخوف و ببینید که چطور با کفای پایش این پاس خوبی رو به شهرزاد رجبوف روان کرد. یک بار دیگر باید ببینیم خوبی شهرزاد رجبوف هم در مبارزه فعال بود با عبدالرحمن اوزاقوف. بعدم پاسی او و مقداد رازیخوف اینجا با طوری عالی بازی میکنند. خب تغییرات در حیاتی دسته برقچی جاویدان خوشبختov از میدان گرفته شد. رقم 8 و یونس اسمت‌اللهیف رقم 77 به میدان برآمد. آذربای کنجی ارسال توپ به انجام داده شد و بسیار پرتافتی خطرناک هم بود. توپ را در میدان نگاه داشته نمیتواند موبین جان مومینوف. در دور آینده دوستان گرامی برقچی مقابل دسته پنچر بازی میکنند. در سفر باید بازی خود را روزی 2 نوامبر فوتبالگزار شهری حصار دایر کنند و از خطا باشد در سفر مقابل کوکتاش باید بازی کنند. همچنین در دوره آینده بخش با خوجند استرافشان با حاصلات روشن با رگرت است و کلوب مرکزی ورزشی ارتش با استقلال بازی میکنند. بسیار بازی جالب و دیدنی هم هستند رقابت‌های دوره 21 و بازی‌های دوره 22 که بازی‌های دوره آخرین اصلا ارزیابی میشوند. روز 10 نوامبر باید برگزار شوند، اما دوستان گرامی طوری گفتیم یک قطار بازی‌ها تاکنون با تأخیر افتادند. ارسال توپ رو می‌بینیم، نه اونقدر پرتافتی خوب بود از سوی محمد شریف سعید خوجا. صاحب جان حکیموف باز توپ رو به پیش روان میکند و با توپ بازیگران دسته برقچی هستند. هجومی آنها رو می‌بینیم، پاسی بسیار خوبه است با یونس اسمت‌اللهیف. اسمت‌اللهیف با کنار چپ پاس می‌دهد، ادامه هجوم رو می‌بینیم و آفساید. حتی اگر آفساید رو هم با اعتبار نمی‌گرفتند، اینجا حرکتی عزیزبک دلیف نافهمو بود. چرا؟ با اون خاطره که او در این حالت دوستان گرامی ببینید دوباره کناری بر وقت ویرقچه خود رو با هم برداشته بود. عزیزبک دلیف خیلی ضربه بلند و نوانیق زد سوی دروازه حریف. با یونس اسمت‌اللهیف کارت زرد نشان داد دوباره. سبب اساسی شاید اعتراضی او و یا سخنی ناجایی که او به زبان آورد. بازیگران دسته برقچی اکنون کوشش کرده ایستادند که پیوسته توپ را از نزد جریمه‌گاه خود دور کنند، اما از خطا فشار را زیاد میکند. سیاوش اسرارov پاسی او محمد شریف سعید خوجا باز پاس به کنار چپ دلشاد جان کریموف. ارسال توپ از سوی او سنجر اقسیبویف از جای خود جرید اما نتوانست که ضربه زند و بعدم پرتافت دیگری تیربار از کنار راست انجام شد و طور دیدیم توپ به بازیگری دسته برقچی رسیده از میدان بیرون برآمد. رستم جان صبورов در حالت قبلی ارسال توپ رو انجام داده بود. رقسیبویف
боз ҳам тӯб аз ҳама мегузараду инҷо акнун аз майдон ҳам берун мешавад. вақти асосӣ хотима ёфтааст дӯстони гиромӣ. 7 дақиқа вақт илова мешавад. ҳоҷи абдуманнон тӯбро нигоҳ медорад. муҳаммад шарифи саидхоҷа, сиёвуш асроров, ҳамин гуна бозигарони бо таҷрибаи дастаи эсхата дар ин лаҳзаҳо фаъолтар шуданашон дар кор аст, то ин ки ба даста кӯмак кунанд. муҳаммад шариф бошад, ба хатои бисёр дағал роҳ медиҳад. корти зард мегирад. бори дигар метавонед бубинед ба қафаси синаи бозигари ҳариф зарба зад дар ҳолати қаблӣ муҳаммад шарифи саидхоҷа ва корти зард гирифт. нофаҳмӣ байни бозигарон ва инҷо тавре мебинем ҳатто ба ҷангу ҷанҷол мегузаранд бозигарони ҳарду даста аз ҷумла ба духтури дастаи барқчӣ ба табиби ин тим бозигарони дастаи эсхата дар афтоданд. корти зард ба табиби дастаи барқчӣ ва ҳамчунин корти зард ба сиёвуш асроров. саид аҳмад ниёззода агар дуруст дар суратҷалосаи ҳайати дастаи барқчӣ номунасаби табиби ин тим дард шуда бошад, аз номунасаби ӯ ҳамин гуна аст. саид аҳмад ниёззода ба ӯ инҷо корти зард нишон дода мешавад. хубдоварчӣ ишора мекунад, ба рақобат иҷоза дода истодааст Наврӯз Воҳидов. ба дарвозабони худ пас медиҳад Баракатулло Неъматуллозода. инҷо акнун дар ҳолати мушкил буд Муҳаммад Камол тӯбро аз майдон берун кард ва қоида вайронкуниро мебинем. инҷо нофаҳмӣ байни бозигарон, корти зард ба Муҳаммад Камол. на мазарат ба Муҳаммад Камол на, балки ба Онана Жайрус инҷо корти зард нишон дода шуд. аммо дар ҳолати қаблӣ барои тӯб баъз Муҳаммад Камол талош дошт. биёед бубинем. ба хотири он ки иҷоза надод ҳариф зуд тӯбро ба бозӣ дарорад, тӯбро аз майдон берун кард Онана Жайрус ва маҳз барои ҳамин амалаш ба ӯ корти зард нишон дода шуд. вазъияти стандартӣ, имконияти навбатӣ барои эсхата. ирсоли тӯбро мебинем. аслан ин ба зарба монанд буд ва боз як талоши дигари бозигарони эсхата.
мубориза давом дорад, вазият хатарнок аст ва дӯстони гиромӣ довар ба марказ ишора мекунад. Ба марказ ишора мекунад, голи задаи Ҷаҳонгир Эргашев ба эътибор гирифта шуд. ҳисоб 2-2, аммо бисёр бозӣ асафбол буд лаҳзаҳои поёнии рақобат. баъд аз он ки голи дуюми худро бозгарони эсхата ба ҳадаф расонданд, инҷо тавре мо шумо мебинем дар муборизаи китф ба китф Ҷаҳонгир Эргашев беҳтар буд назар ба Муҳаммад Камол. Камол кӯшиш кард ки садирои ӯ шавад, аммо комёб нашуд ва офсайд ҳам нест дар ин ҳолат. дӯстони арҷманд, хуб, каме дигар вақт ҳаст ва ҳоло хоҳем дид ки оё дастаҳо боз ба задани гол муваффақ мешаванд ё на. ба бахчӣ бисёр мушкил мешавад дар ҳамин лаҳзаҳо, зеро мизбонон бештар фишор мекунанд. аммо ҳуҷуми навбатии онҳоро мебинем, вазъияти хатарнок аст бо иштироки бозгарони дастаи бахчӣ. Фурсат ва имконият аз даст меравад. читар дар ин лаҳзаҳо имконияти беҳтаринро бозгарони бахчӣ аз даст доданд. як ҳуҷуми бисёр хатарноке буд бо иштироки онҳо ва Миқдод Розиқов каме зарбаро хато зад. ҳоло боз ҳам офсайд ба қард гирифта мешавад. дӯстони гиромӣ, дақиқаи 7 илова гардида ҷараён дорад. бале, дар ҳолатҳое ки мо шумо саҳнаҳои такрориро медидем, бозгарони дастаи бахчӣ боз ҳам ҳуҷумҳои хатарноки худро ташкил карданд. хуб, аз 7 дақиқа вақт илова гардида шояд 1 дақиқаи он ва ё каме зиёдтар аз он талаф ёфт. ҳатман довар ва фикрамонро ҳам ҷуброн мекунад. соҳибҷон Ҳакимов ирсоли ту ба сӯю дақиқаҳои поёнии рақобати имрӯза гӯё мисли финал ҷараён доранд. дӯстони гиромӣ, оромона акнун Коае Готсон саросема нашуда тӯбро ба бозӣ медарорад. ва бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ, садои ҳуштаки довар Наврӯз Воҳидов аз анҷоми ин рақобати бисёр ҷолибу диданӣ ба мо шумо дарак медиҳад. дастаи бахчӣ дар баробари Эсхата дар сафар тавонист бозии хубу арзанда нишон диҳад, махсусан дар қисми дуюм, ва ҳисоби ниҳоии ин бозӣ 2-2 мусовӣ аст. калон бозии ҷолибу диданиро махсусан дар қисми дуюм мо шумо дидем. дар нимаи якум бошад вазъиятҳои хатарнок бениҳоят кам буд ва тавре дида шуд танҳо як фурсати голӣ буд ки онро ҳам самаранок истифода бурд Ҷаҳонгир Эргашев. акнун дӯстони гиромӣ, фишурдаи лаҳзаҳои беҳтарини ин рақобатро бори дигар метавонед бибинед. махсусан голҳо барои мо шумо пешниҳод мешавад. дар ҳамин лаҳзаҳо бошад ман ба гузориши мустақим нуқта мегузорам. то дидорҳои дигар сиҳатманду пирӯз бошед. хайр, бинандагони гиромӣ.